то пояҳои мустаҳкам шудани артиши миллӣ мо 2 сари сол истиқлолият ба даст оварда будиму аз ин меболидему ифтихорманд будем. Аммо артиши миллии мо аз сифр бунёд шуд ва ба бахти ин миллат, ба бахти ин сарзамину ин диёр фарзанди фарзонаи миллат, пешвои муаззами миллат падид омад ки аз сифр артиши миллии моро бунёд кард ва имрӯз сарбозони шуҷои ватан дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мардона, ҷасурона, ғайратмандона боиси хоби ороми мо ҳастанд ва барномаи навбатии ифтихор ҳам маҳз пиромони он афсароне ҳикоят мекунад ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар адои хидмат мекунанд. имтиҳонҳоро насупорид ва бояд ки ба ягон ҷо бояд ҳар як мард бояд ки хизмати ватанро иҷро намояд. ба худаш пеш гузошт ва бовар кунед ариза нависта худаш ба сафи қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил гардид. ҷалолиддин аз аҳду овони тифлиш сар ба сар дар мезаду ҷаҳд мекарду такопу дар ин пайраҳа дошт то олуда ба варзиш бошад ва аз ин ҷода чӯ шаҳд ба коми хиш чизе бардораду ба тану тушу тавон нерӯ физояд ва ҳам бурзу бозуву қувваву қудрат зам намояд ва бо ҳамин орзуҳо ба гӯшти мароқу муҳаббату меҳр варзиду ба машқу тамринҳои ҳамвораву пайваста сар овард ки ту гуфтӣ дар ин асно қиблагоҳаш ҳам ба симати падари ғамхор ҷигаргӯшаашро дар ин ҷода дастгирӣ мекард. дар сини 9 солагиш ӯ гуфт ки ман ба гӯштин бояд равам, чунки хайр дид ки гӯштин бисёр равнақ ёфта истодааст ва хусусан чанд донандаи ҷоизаҳои баланд ҳамсояҳо буданд, паҳлавонҳо. вақт гӯштини тарзи тоҷикӣ бисёр обрӯ дошт дар наврӯзҳо, дар ҳамин чиза ва хелам ҳамин омил боис шуд ки он кас ба гӯштин сайр кардам. дар хурдиам орзу мекардам ки ба машқу тамринҳо ишғол шавам, машғул шавам. бародарони ман ки бисёр ба гӯштинги тарзи озод машғул буданд, мехостам ки ба гӯштинги тарзи озод равам. ба гӯштинги тарзи озод рафтам, дар синфи 7 то 8 машқ кардам. тақрибан 8 моҳ машқ кардам.
ба гуфти падари Ҷалолиддин, варзиш дар оилаву авлоди эшон бегона нест. Лобал гузаштагони дудмони онон сар аз сутунҳои аҷдод дар гӯштигирӣ ному шӯҳрату мақоми вижа доштанд. авлодӣ ё ирсӣ мешавад. бобои мо паҳлавон буд. паҳлавон манам бо дасти чапа буд. манам бо дасти чапа ва Ҷалолиддинҷонам ба дасти чапа аст. ҳамин се нафаре ки мо ҳамин ҷумҳурӣ чӣ кардем, дар ҳамин варзиш будем. албатта ман футбол додам. соли 1997 мо ҷоми раиси шаҳрро гирифта будем. якумин баъди кумитаву вазоратҳо ташкил шудагӣ буд дар шаҳр. мо ҳамун ҷома гирифта будем. мана бо ҳамроҳи Анвар Мирзоев якумин бор футболи мини футбол баромада будем. аз бобоам ва падарам боз бисёртар бештар пеш аз акам амакиам Ҳалимов Дустмурод, он кас ҳам ба варзиш завқ доштанд. он кас барои мусобиқа не балки барои саломатии худашон машқ мекарданд. аз ҳамон дида мо бисёр чӣ мекардем, кӯшиш талош мекардем ки мо ҳам ба мисли амакиамон солиму чӣ бошем. Ҷамолиддин ҳамроҳ бо бародараш Ҷалолиддин аз ҳамон ғоту айёми бачагиҳо ба толори машқу тамрин мерафт, чун падари хонадон ишонро ҳамвора ба варзишу тарбияи бадан талқин мекарду мехост оянда фарзандонаш дар ин ришта муваффақу комгор бошанд ва барои сиҳативу солимии ҷисму ҷони хеш тамрин дошта бошанд. бародарам Ҷалолиддин аз ман як сол калон аст, вале ба мактаб якҷо мерафтем меомадем. вақте ки хурд будем, Ҷалолиддин бисёру рафиқи бисёр доштанд, ба варзиш бисёр завқ доштанд. чӣ доштанд, мерафтам вақте синфи ман 4 будам, бародарам Ҷалолиддин синфи 5 будам, ба машқи волни тарзи озод ба устод Абдурозиқ рафта будам. тақрибан як чанд моҳ машқ кардам дар ҳамон ҷо. ба ман ҳам гуфт ки додарҷон, мақсад турам беҳудагардӣ накӣ. ай беҳудагардӣ ягон роҳи чиз нестай. қатъиман бо ҳамроҳи ман ба варзиш рафтем, машғул шав. баъди хатми донишгоҳи миллӣ ва ба даст овардани шаҳодатномаи расмии ихтисос, Ҷалолиддин баҳри амалӣ кардани орзуву умеду омолу ниятҳош бо хоҳиши дилаш ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар пайваст ва инак аз он рӯзе ки ӯ дар ҳайати шахсии ротаи алоҳидаи варзишии қисми ҳарбии 01215 Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон хидмат мекунад, 10 моҳ гузора шуду. ин сарбози ғаюру шуҷои меҳан бо ҷону дил қарзи фарзандиашро ба ҷо меорад. соли 2018 4 апрел тасмими худро гирифта ба хизмат омадам. мегуфтанд ки дар хизмат дар он ҷо ҳам ҳаст машқ, ҳаст машқҳои таълимӣ ҳаст. дар он ҷо пешгирӣ намекунад машқи туро хизмат. ва ман тасмим гирифтам омадам ва ҳоло хеле хуб ина ба мусобиқаҳои байналмилалӣ аз тарафи хизмат клуби марказии варзиши артиш омадам ва хизмат карда истодаам. то ҳоло аз тарафи клуби марказии варзиши артиш ман ба узбекистон рафтам. дар он ҷо сазовори ҷои намоён, яъне сеюм ҷо гирифтам. хидмати ватан барои ҳар ҷавонмарди ин дару диёру дуд қарзи шаҳрвандӣ ба шумор рафта, бояд баҳри дифояш сина сипар намуд ва роҳамвора чӯ гавҳараки чашм эҳтиёт кард ва пайи сулҳу суботи комилу ваҳдату истиқлоли миллӣ омода буд. иқрор омад Ҷалолиддин ба гӯи суҳбат. хизмат ҷолиб аст. мисол ҳастанд фарзандоне ки ба падару модар омӯхта шудаанд, меоянд камтар зиқ мешаванд, ба одат мекунанд, мефорашонанд. мисол ва ҳастанд фарзандоне ки одат кардаганд ба хизмат. дар берун ҳам ҳамчун хизмат хуб аст. хизмат мардро
устувор мекунам. хизмати модар ватани худам як фахр аст, як шараф аст. яъне ки моро дар ин қисми ҳарбӣ ҳамаи ҳамин машғулиятҳо, яъне ҳамин корҳое ки мебошанд моро ҷалб мекунанд, ҳисси ватандӯстӣ баланд мешавад. боз мо яъне ки ба варзиш машғулем дар ин ҷо, боз ба ғайр аз не ки дар ин рота алоҳидаи варзишӣ мо фақат ба варзиш машғул ҳастем, яъне ки мо боз ба тайёрии ҷангӣ низ сафороӣ, сафӣ, ҳамаи ҳамин чизҳое ки машғулиятҳое ки дар ҳамин қисмҳои ҳарбӣ дида мешаванд, мо низ инҳоро иҷро менамоем. қисми ҳарбии 01-215 вазорати мудофиаи кишвар ки клуби марказии варзиши артиш дар тобияти он фаъолият мебарад, ҷалолиддин ҳам узви вобастаи клуби мазкур буда, асосан дар ҳама чорабинӣ ва мусобиқаҳои варзишии сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳамвора ҳунару маҳорат озмуда, мудом мақомҳои ифтихориро ба номаш муҳр мезанад. аввал ёд мекунӣ, аввал падару модарро бисёртар ёд мекунӣ, ёру бародарро бисёртар ёд мекунӣ. баъд ки дар он ҷорам ёру бародар ки ёфтӣ, дигар мисола ҳар рӯзи шанбе якшанбе бо падару модар вохӯрӣ ҳастай дар ин ҷо. муовини аввали командири ҳамин қисми ҳарбӣ оид ба омодагии ҷангӣ Саидҷалол Мирзоев ба вақти наворгирии мо ба афсарон дарси тирпаронӣ меомӯхт. ба гуфти ӯ сарбозон бояд дар радифи машқу тамринҳои варзишӣ инчунин аз нозукиҳои хизмат монанди кор бо силоҳи ҷангиро омӯзанд. ба иқрори мавсуф Ҷалолиддин вори як сарбози сарсупурдаву дилбохтаи варзиш ки дар мусобиқаҳо мудом шарафи клуби марказии варзиши артишро ҳимоят мекунад, дар муддати хизматаш дар ин қисми ҳарбӣ ба сифати сарбози фаъол аз худ ҳунару истеъдоди вижа нишон додааст. дар давоми хизматаш сарбози қатори Ҳалимзода Ҷалолиддин мусобиқаи байни дӯстони Ӯзбекистон ва Тоҷикистон баргузор гардид. ҳамонҷо аз намуди рукопашни бой маълумат карда ҷои намоёнро ишғол мешуданд дар давоми хизматаш, ки берун аз ҷумҳурӣ иштирок мекунад. дар дохили ҷумҳурӣ бошад якчанд мусобиқаҳода иштирок карда ҷои намоёнро ишғол мекунад. Парвиз Яков ба ҳайси ҳамхизмати Ҷалолиддин ӯро аз ҳамон даму фурсати ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайвастанаш хуб мешиносад ва боҳош дӯстии зич ва қаробати тангу танге дорад. ба иқрори Парвиз, Ҷалолиддин на ки як сарбози пешсафи ин қисми ҳарбист, балки дар варзиш аз ҳунари ӯ ба гоҳи тамринҳо дигар афсарон низ ҳамвора баҳраваранд. тӯли 6 моҳ мешавад ки мо дар ҳамин қисми ҳарбии 01-215-ро таҳи алоҳидаи варзишӣ адои хизмат мекунем. Ҳалимзода Ҷалолиддин яке аз беҳтарин варзишгарони ҳамин ротаи алоҳидаи варзишӣ мебошад ва ӯ ҷоизадори бисёре аз ҳамин мусобиқаҳои чӣ дар ҷумҳуриявӣ берун аз кишвар мебошад. мо низ ифтихор мекунем аз чунин варзишгарон, чунки онҳо ба мо низ меомӯзанд инҳоро дар якҷоя боз тамрин мекунем, дар якҷоягӣ низ мо тамрин мекунем бо ҳам. мисол ман аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мисол дӯст надоштам, дар ин ҷо омадам, дӯст пайдо кардам. ё дар ноҳияи Ванҷ ё дар ноҳияи Ховалинг як дӯсти дигар дорам, Самандар, ки қатъиам хизмат мекунад. аз ноҳияи Ванҷ Исфандиёр, ки хизмат мекунад, қатъиам бо ҳамроҳиам хизмат мекунад, ҳамяроқ ҳам аст. дар ин ҷо омадем, ошно шудем, дӯстои беҳтарин дорам дар ин ҷо. куштинҳои милливу тарзи озод, ҷиу-ҷитсу, кикбоксинг, муҳорибаҳои омехта, каяк ва аз нозукиҳои дигар риштаҳои варзиш Ҷалолиддин ба хубӣ баҳравар буда, баҳри кофӣ кардани таҷрибаву сайқали ҳунару маҳорату малака дар мусобиқаҳои мухталифи ҷумҳуриявӣ чӣ ки сатҳу дараҷаи ҷаҳонӣ майдондорӣ намуда, шарафи Тоҷикистони азизро ҳимоя намудааст. чӣ дар дохили ҷумҳур, чӣ берун аз ҷумҳур ки иштирок мекунанд, дар баробари ҳамин бо машғулиятҳои тирпарони амалӣ иштирок мекунанд ва хуб иштирок мекунанд. аз силоҳи
762 که ما تیرپرانی باید میکنیم سمت تیاری جنگیشون هم قدر بد نیست خوب اشتراک میکنن چی در مسابقه ها باشه چی در سمت تیاری جنگی باشه. وقتی که از اولاد یک از یگون پیشروی میکند یگون چی میکند این در همه اویله هستند. وقتی که اکای من از مسابقه جمهوری از خارج از کشور می اومدن با فرودگاه می رفتیم یا رفیقانشون می اومدن همزل بودگیشون استادور همه می اومدن در اونجا ما خیلی خرسند میشدیم که مقصد این قدر مردم مهنت کرده مثال چیکرده با دیداری اکام برادرم مثال اومده چیکرده سیان وقت گذارون رسیان که مقصد حلیمزاده جلالدین رو باید بینن گفته من خرسند میشدم. قهرمان کیسه ما بعد ترک گوشتین به صنعت محربه های آمیخته پیوست و در این اثنا بارها در مسابقه های مختلف خوب آزمایی نموده جای های نمایان و نشان های افتخاری را به نامش مهر زده است. از 16 سالگی هم بعد طرز MMA مشغول شدم و در سن 17 سالگی هم اولین مسابقه برآمد کردم و سزاوار جای اول گشتم و استادی من دید که من کوشش غیرت ها بسیار کرده ایستادم و من رو تیار کرد و بود حالت هایی که من زخم برداشتم مثال دستم زخم برداشت و بیمارخانه افتیدم. بعد از اون مدت ها برآمد نکردم. یک مدت بود سر کردم با مسابقه های همچون کیک بوکسینگ، جوجیتسو و محاربه آمیخته، پانکراتیون و همه در همه اینها من سزاوار جای نمایان و سزاوار جای اول میگشتم. جلالدین که حالا و هنوز سرباز وطن است و در صف قواهای مسلح کشور قرض فرزندی خیش را به جا می‌آورد، هیچ از کار و عمل انجام داده‌اش ذره قناعت حاصل نکرده که تو گفتی بعد فرجام حیات افسری نقشه و امیدهاش بسیار بود. تصمیم گرفتم که من دانشگاه ملی رو فاکولتت مالیوی اقتصادی خواندم. میخواهم که در آینده یکم اکونومیست خوب شوم، اقتصادچی خوب شوم و تصمیم من همین است که با دولت خدمت رو ادا کرده با این کارها مشغول شوم.